салом дӯстон, бозиҳои имшабаи Лигаи Чемпионҳо пур аз ҳодисоти муҳим ва камбекҳои таърихӣ буд. Якбора дар чанд рақобат мо шоҳиди он шудем, ки чӣ гуна дастҳо таслим нашуда то бас гуфтану то охирин дами нафас мубориза мебаранд. Аз рӯзи дуюми бозиҳои даври панҷуми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо шаҳру тавзеҳ медиҳем. лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. дӯстон, баъди Лигаи Чемпионҳо моро ҳамавақт Лигаи Аврупо ва конференсия интизор аст ва шумо метавонед ҳама ин рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин махсусан барои обуначиёни канали ман бонус тайёр карданд, ки дар аввалин пардохт бо промокоди серноки мо MG0777 шумо метавонед дар аввалин пардохт соҳиби $100 бонус гардед. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. оғоз мекунем аз гурӯҳи А. дар Истанбул бозӣ кардан барои дилхо даста мушкил мебошад. дар ин ҷо яке аз мухлисони пурҳаяҷоттарини олами футбол ҳастанд. бозиҳо ҳам ҳамеша дар Истанбул ҷолиб сурат мегиранд. финали таърихии Милану Ливерпулро метавон ба хотир овард. дар натиҷаи бозии Галатасарай ва МЮ яқинан ҳамин бозӣ ба ёдҳо омад. Манчестер Юнайтедро мухлисони дастаи Галатасарай бо шиори калони баддузах хушомадед пешвоз гирифтанд. бозии дастҳо бо суръати баланд оғоз ёфт. барои Гарначо рӯзои фаромӯшнашаванда ҷараён доранд. сараввал ӯ голи зеборо дар АПЛ ба дарвозаи Эвертон зад ва акнун бошад дар Лигаи Чемпионҳо ҳам тавонист ба дарвозаи Галатасарай гол занад. аммо зеби ин дидор голи задаи Бруно Фернандеш буд, ки аз масофаи дур хеле зарбаи зебо зад. зиеш ҳам рӯзои беҳтарини худро ба хотир оварда тавонист ба задани голи зебо шарафёб шавад. ҳама ин воқеот аз қисми аввали дидор буданд. дар нимаи дуввум Скот Мактомини хатои худро бо голаш ислоҳ намуд. дар голи зиеш маҳз Скот ба хати дифоъ дертар омад ва ин ба қоидавайронкунӣ ӯ баъдан ба гол овард. ҳаким зиеш кори худро идома дода боз туркҳоро ба камбек наздиктар кард. маҳз дубли зиеш боварии футболбозони мизбонро бештар намуд. бо зарбаи нишонраси Артакуглу ҳисоби рақобат баробар 3-3 шуд. бо ин ҳисоб Манчестер Юнайтед ба зинаи чорум рафт. пас аз ин тактикаи футболӣ як тараф истоду хаоси футболӣ оғоз ёфт. туркҳоро ин ҳисоб қаноатманд мекард. онҳо барои нигоҳ доштани ҳисоби бозӣ рақобатро пеш бурда тавонистанд муваффақ дар ин самт комёб шаванд. киро дар ин гунаҳгор кунем? Тенхак, хати дифоъи заиф ва ё бозии бемазмуни дарвозабон? биёед гунаҳгоронро наҷӯем. ҳамаи дар боло зикршудаҳо гунаҳгор ҳастанд. бозии дигари ин гурӯҳ бо иштироки Бавария ва Копенгаген сурат гирифт. ин дастҳо ба гуфтаи Ҷиган на Чили на Раслабони бозӣ карда ягон голро ба дарвозаи ҳамдигар назаданд. бозии бегол ҳам дастҳоро дар зинаҳои якуму дуввум мемонад. ҳамин тариқ дар гурӯҳи А Бавария 13 хол дошта кайҳо бо ишғоли зинаи аввал аз гурӯҳ баромад. се дастаи дигар барои як роҳхати дигар мубориза хоҳанд бурд. дар даври охирин Манчестер Юнайтед дар майдони худ бо Бавария ва Копенгаген дар хонаи худ бо Галатасарай бозӣ хоҳанд кард. дар натиҷаи ин бозӣ мавқеи дастҳо маълум мешавад. дар гурӯҳи Б Арсенал дар Лондон меҳмони аз Фаронса дастаи Лансро умуман эҳтиром накарда бо 6 гол онҳоро пешвоз гирифт. ҳар коре ки шогирдони Артета дар ин дидор намекарданд бо гол анҷом ёфт. танҳо ҳамин монда буд, ки Жезус дандонҳояшро шӯяду боз як голи дигар шавад. бозии дигари ин гурӯҳ ҳам олӣ сурат гирифт. агар Хасбик мешуд, ин рақобатро бомба мегуфт. Севилья бар муқобили ПСВ рақобати худро доир намуд. Серхио Рамос аввалин голи худро дар ҳайати Севилья дар Лигаи Чемпионҳо зад. аҷиб ин ки пасро ба ӯ собиқ рақиби азалияш аз Барселона Иван Ракитич дод. аммо дар мавсими ҷорӣ севилягиҳо дар хати дифоъ мушкилиҳои зиёд доранд. новобаста аз он ки Юсуф Алнасери ҳисобро 2-0 ба нафъи Испаниё кард, ПСВ то охир имконияти баргаштан ба бозиро дошт ва имкониятро истифода бурданд. то тамом шудани дидор ПСВ 3 гол зада Севильяро ноком кард. Арсенал аз ин гурӯҳ ҳамчун дастаи якум баромад. барои зинаи дуввум ПСВ аз Ланс пеш гузашт ва ба плей-офф рафт. Севилья бошад метавонад кӯшиши рафтан ба мусобиқаи дӯстдоштаи худ Лигаи Аврупоро кунад. барои ин онҳо бояд Лансро дар даври охирин шикаст бидиҳанд. рақобатҳои гурӯҳи С ҳам бо голҳои зебо ҷараён доштанд. бозии хотирмон дар Бернабеу бо иштироки Реал Мадрид ва Наполи сурат гирифт. ягона масъалаи ҳалношуда барои Реал баромадан бо ишғоли зинаи аввал буд, ки онро ҳам шогирдони Анчелоти дар ин бозӣ ҳал намуданд. голҳои Родриго, Беллингем, Николас Пас ва Хоселу ғалабаи мадридиёро таъмин карданд. Наполи ҳам масъалаи баромадан аз гурӯҳро новобаста ба ин бох 90% ҳал кардааст. онҳоро танҳо лозим аст, ки дар даври навбатӣ бо ҳисоби калон аз Брага мағлуб нашаванд.
бозии дигари ин гурӯҳ бо иштироки Брага ва Унион Берлин мусовӣ 1-1 ба анҷом расид. Дар гурӯҳи Д ҳамаи чиз маълум буд. Дасто аллакай рӯхати плей-офф дошта Интер ва Реал Сосидад бо рақибони худ барои хурсандии мухлисон бозӣ мекарданд. Ба Интер ва Бенфика дар Португалия ин кор муяссар гардид. Онҷо шоуи ҳақиқии футбол намоиш дода шуд. Сараввал Жоао Марио дар нимаи аввал хетрик кард ва португалиҳоро шоду масрур намуд. Аммо дар қисми дуввум финалисти соли гузашта ҳисобро баробар кард. Инзаги ҳайати асосиро албатта ки дам дод, вале захиравиҳоам камбек карданд. Арнаутович, Фратези ва Санчес ҳисобро баробар 3-3 карданд. барои Бенфика ин аввалин имтиёз дар мавсими ҷории Лигаи Чемпионҳо мебошад. Бозии дигари ин гурӯҳ ки дар он Реал Сосидад дастаи Залцбургро қабул кард, бе гол анҷом ёфт. Дар даври охирӣ Реал Сосидад ва Интер бо ҳам бозӣ хоҳанд дошт. Дар ин дидор дастҳо барои тақсим кардани ҷои якум ва дуввум мубориза хоҳанд бурд. Залцбург ва Бенфика бо ҳам барои зинаҳои сеюму чорум рақобат мекунанд. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров хайр бардорум дар паноҳи Аллоҳ.